2 ҳафта мешавад ки беморхонаи шаҳрии Рақами 2 ба реҷаи Муқаррарӣ гузашт. Ин беморхона шуруъ аз охири моҳи апрел танҳо беморони илтиҳоби шуш ва коронавирусро қабул мекард. яъне беморхонаи мазкур дар карантин қарор дошта, ҳамчун беморхонаи ёрирасон фаъолият намуд. аз ин ҷо 214 нафар сокинони сироят ёфта муолиҷа гирифтанд. ҳамчунин дар ин беморхона муҳоҷирони меҳнатие ки аз кишварҳои хориҷа вориди вилоят шуданд зери назорат гирифта шуд. шумораи онҳо 317 нафарро ташкил дода, баъди ташхис маълум гашт ки ҳамагӣ 13 нафари онҳо COVID-19 буданд. дар ҳақиқат сарашанда мо пурра инхе маълумот надоштем ки ҳама таҳлили ковид гирифтан дар кор, лекин ин ҳамаш мо гуфта метавонем ки 214 нафар ки беморони илтиҳоби шуш гузаштанд, инҳо рентгенография қафасина аз тарафи мутахассисон тасдиқ карда шудагӣ беморон бистарӣ шуда муолиҷа гирифтанд. статистика ба агар нигоҳ кунем, ҷаҳон ба гуфтае ки агар бемори ковид то аз 13 то 17% фавт мешавад гуфтагӣ бошад, мо лекин дили пур ки гуфта метавонем ки раҳмат ҳамин табибон ба раҳмат вақташ ба корое ки бурда тонистем, мо фавта мо 6 то 9% гуфта метавонем. ин арӯи статистика, арӯи оморӣ кам паст. ҳоло дар шаҳри Хуҷанд вазъи эпидемиологӣ нисбатан беҳтар шудааст, чунки аз рӯи иттилоъи масъулин шумораи муроҷиаткунандагон бо ҳарорати баланди бадан хеле кам шуда, сироятёбӣ ба ин беморӣ низ дар ҳоли поён равист. аз рӯи таҳлили духтурон беш аз 90% аҳолии шаҳр ин бемориро аз сар гузаронданд. акнун вазъият то рафт беҳтар хоҳад шуд, мегӯянд мутахассисони соҳаи тиб. 6 моҳ давомаш бо мо кадрое ки ҳам табибон, ҳам ҳамшироя, ҳам хурди ҳамширая беморхонаи вилоятию сироят ба ёрдам ба фирсонда истодем. ҳозир ҳама коргара мо ба ҷавоб дода ки коргарои худашон мерасад гуфта. ба ғайр аз ин табибони оилавӣ қатъи мо ҳар рӯз маълумот мегирем ки дар ҳақиқат имрӯз ба мо бемалол гуфта метавонем ки 90-93% ба ин беморӣ дарёфташ кам шудагӣ, агар мондагӣ бошад 7-9% гуфта метавонем. шуруъ аз оғози моҳи сентябр то 12 октябр корҳои дезинфексионӣ дар беморхона ҷараён дошт. корҳои поккорӣ ва санитарӣ дар тамоми шӯъбаву ҳуҷра ва ҳатто таххонаҳои беморхона анҷом дода шуд. сипас бо назорат ва иҷозати намояндагони раёсати тандурустии вилояти Соғд ва маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри Хуҷанд беморхона ба кори муқаррарӣ оғоз кард. ҳоло бошад дар беморхонаи рақами дуюми шаҳри Хуҷанд 69 нафар беморон табобат мегиранд. агар дар ҳақиқат бемори ковида гузарондагӣ бошад, вай антитела пайдо мекунад. гӯя ваксина гирифтае ки баробар барои ҳамун такрори ковид шуданаш эҳтимолаш ин ҷудоям паст мумкин дигар нашавад. ҳамин беморие ки гузарондагӣ бо мана рӯи оморӣ медонем ки халқа мо ин статистика ҳама чиза мо омор ба такя мекунем да. мо хоҳем нахоҳем гуфта ки халқ аслаш то 93% бемория гузаронданаш дар кор гуфта. барои ҳамунам ин пандемия, агар ҳамин бемория гузарондагӣ бошад, антитела пайдо шудагӣ бошад, мумкин ки ин беморӣ гашта ҳамин пай нашавад. инҷо шӯъбаи амрози дарунӣ аст. айни замон дар ин шӯъба 12 нафар беморон табобат гирифта истоданд. шикояти онҳо асосан аз кору узвҳои дарунияшон мебошад. духтурон мегӯянд азбаски ба фаъолияти муқаррари нав шурӯъ кардан, шумораи муроҷиаткунандагон низ камтар аст. ба фаъолият шурӯъ кардем. ин гуфтагиҳо мо ҳамаи бемороне ки беморони узвҳои қалбирагӣ, узвҳои шоша, беморони тарбод ва дигар ғайра беморони гирифта инҷо табобат карда истодаем, ба ғайр аз беморони коронавирус. беморони илтиҳоби шадиди шуш дошта дар беморхонаи сироятӣ ё беморхонаи клиникивии вилоятӣ табобат гирифта истодаанд. пеш аз беморон омаданашон албатта як бор рентгенографии шушро мегузаранд, анализошон дида истода роҳхат аз тарафи маркази саломатии истиқоматишон гирон биён агар мо албатта вайҳои гирифта табобат карда истодаем.
юсуф ҳоҷибоевро фишорбаландӣ чанд вақт инҷониб азият медод. вай баъди дубора ба фаъолияти муқаррарӣ гузаштани беморхона барои муолиҷа пардохт ва дар ин беморхона бистарӣ шуд. мегӯяд азбаски ҷанговарӣ байналмилал аст, таваҷҷӯҳи духтурон ба вай бештар мебошад. ҳоло вазъи саломатиаш беҳтар шудаасту шикоят надорад. ҳозир беҳтарин аст, фишорам баланд буд. ҳозир мана доруҳое гирифтам, каплицаҳое гирифтам, таблетка ҳамаша гирифтам. ҳамаш худо шукр рӯйгон мана муаллима ҳамаша абеспечит кардам. миннатдорӣ каломам баён мекунам. ба ҷуз аз шӯъбаи амрози дарунӣ, шӯъбаҳои амрози занона асаб, қабул ва эҳё дари худро боз кардааст. яъне имрӯз гуфта метавон беморхона пурра ба фаъолияти муқаррарӣ гузаштааст. гузарши Мафнашкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоъоти хабар.